ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри навбати барномаи иттилооти ахборот мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон мавзӯротро мегардонем. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд 2 августи соли 2011 қабул гардида мавриди татбиқ қарор дорад. аз рӯзи мавриди амал қарор гирифтани ин санади муҳими меъёрии ҳуқуқӣ ва тарбиявию ахлоқӣ зиёда аз 10 сол сипарӣ гардидааст. дар ин муддат татбиқи қонуни мазкур дар ҷомеаи Тоҷикистон чӣ гуна таъсир расонид? Зулфия Раҳимзода мавзӯъро идома медиҳад. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд шаҳодати воқеии тадбирҷӯии сарвари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастгирии мактабу маориф баланд бардоштани мартабаи омӯзгорон, муҳайё намудани шароити зарурӣ барои беҳтар намудани таълиму тарбия ва робитаи амиқ пайдо намудан миёни падару модар ва омӯзгорон ба шумор меравад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар аз нигоҳи меъёрии ҳуқуқӣ иборат аз 6 боб ва 17 моддаро дар бар мегирифт ва дар он тамоми масъулият, уҳдадориҳо ва вазифаҳои падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчунин муассисаҳое ки ба масъалаҳои таълиму тарбия нигаронида шудаанд онҳо низ дар он ҷо масъулият ва уҳдадориҳо доранд. ба роҳ мондани як ҳамкорӣ ва таъам сохтани фаъолияти ин ду, яъне ҳам шахсони масъул падару модар ва ҳам муассисаҳо ва дар натиҷа қонун роҳҳои анами ба роҳ мондан ҳамкориро ба вуҷуд овард. мувофиқи маълумоти кормандони раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 байни ноболиғон 763 ва байни ҷавонон 4572 ҷиноят ба қайд гирифта шуда, шумораи падару модароне ки дар соли 2021 ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудаанд 12300 нафарро ташкил медиҳад. солҳои наврасӣ сину соли нозук буда муносибати хуб ва назорати қатъиро талаб менамояд. дар ҳамин давра кӯдакон даст ба амалҳои гуногуни манфӣ мезананд. зарурати ҳамин қабули ҳамин қонун дар он буд ки воқеан масалан дар ҷомеаи Тоҷикистон баъзе падару модарон ҳамин масъулияти тарбия ва таълими фарзандои худро бештар ба дӯши мактаб вогузор мекарданд ва гӯё ки масъулияти оила набошад. лекин ҳамин қабули ҳамин қонун яъне ки вазифадор кард ки дуруст аст ки дар таълиму тарбия мактабам нақши калидӣ дорад, лекин якчие ки нахустини тарбияи маънавиву ташаккули шахсият оила аст ва оила ҳам дар тарбия ва таълими фарзанд нақши калидӣ дорад. бо назардошти ин қонун қабул карда шуд. дар асоси амалӣ гардидани муқаррароти ин қонун мо гуфта метавонем ки дар ҷомеаи мо яъне ҳам як равиши як раванди мусбӣ ҳосил шуд ва падару модарони мо аллакай дар асоси талаботи муқаррароти ин қонун эҳсос карданд ки воқеан дар таълиму тарбияи фарзанд нақши муҳим доранд. дар баробари он ки масалан ин корро мактаб ҳам мекунад, бояд бо мактаб, бо муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва боғчаҳо ҳатто ҳамкории судманд дошта бошанд. баъди қабули қонуни миллӣ дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва татбиқи он ғамхориву муносибати аксарияти волидайн ба фарзандону наберагон тағйир ёфт ва натиҷаҳои мусбӣ мушоҳида гардиданд. имрӯз падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд масъулият ҳис мекунанд. дар ҳолати каме агар аз ҷониби фарзандон яъне насли наврас корҳое ки муқобил ба ҳамун меъёрҳои муқарраршудаи қонунгузорӣ ба амал ояд, падару модар низ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. бо дарки анамин ҷавобгарӣ ва масъулияте ки ба зиммаи онҳо гузоштаанд, падару модар имрӯз кӯшиш мекунанд ки фаъолияти фарзандони худро назорат бигиранд. ҷалб намудани диққати фарзандон ба дастовардҳои миллӣ ва огоҳӣ аз таъриху фарҳанги тоҷикон ба бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ мусоидат менамояд. падару модарон вазифа доранд ба рафтори фарзандонашон диққати ҷиддӣ диҳанд, зеро тарбия аз оила оғоз мешавад ва рафтору гуфтори волидайн барои фарзанд бояд намунаи ибрат бошад. Зулфия Раҳимзода, Аҳлиддини Карим, Фирӯзи Мусо, Ахбор. имрӯз масъалаи бедор намудани шавқу рағбати насли наврас ба китобхонӣ дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта барои дар қалби кӯдакону наврасон ва донишҷӯён ҷой додани муҳаббати китобхониву илмдӯстӣ пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст барои ҷалби бештари ҷомеа ба китобхонӣ ва шерхону шердӯст гардонидани онҳо такони ҷиддӣ мебахшад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
дар тамоми давраҳои таърихӣ мардуми тоҷик ба китобдорию китобхонӣ ва ҳифзу нигаҳдошти он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекарданд. китобхона ганҷинаи ҳикмати бузург аст ки мардум бо умед аз дар он ворид мешавад. ҳар касе ки ба ин даргоҳи илму маърифат дохил мегардад ба дунёи рангину зебоӣ ҳамроҳ мешавад. имрӯз масъалаи бедор намудани шавқу рағбати насли наврас ба китобхонӣ дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дошта, барои дар қалби кӯдакону наврасон ва донишҷӯён ҷой додани муҳаббати китобхониву илмдӯстӣ аз ҷониби раҳбарияти олии давлат пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз чунин тадбирҳоест ки барои ҷалби бештари ҷомеа ба китобхонӣ ва шерхону шердӯст гардонидани онҳо такони ҷиддӣ мебахшад. вақте ки ин амр бори дигар ба имзо расид, ман фикр мекунам ки тамоми мардуми ҷумҳурии аз ҷумла ҷавонону наврасонро хеле рӯҳ баланд намуд ва ҳар сол баргузории озмуни фуруғи субҳи доноӣ аз соли пешангӣ болотару волотар ва дар сатҳи олӣ баргузор мегардад. агар дар соли аввал дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ ҷавонони мо бо шавқу иштирок карданд ва дар соли дуюм бошад дар китобхонаи миллии тоҳистон 167 нафар дар даври ниҳоии озмун иштирок карданд ва соли гузашта бошад ин якбора ба 510 нафар расид ки мо аз ин ифтихор мекунем ки дар ин озмун аллакай теъдоди иштирокчиён дар даври ниҳоии озмун зиёд шуданд ки аз ин мо медонем ки озмуни фуруғи субҳи доноиро мардуми тоҳистон хуб пазироӣ намуд. дар низомномаи озмуни мазкур барои соли 2022 тартиби баргузории озмун, шартҳои иштирок дар озмун, талабот барои иштирок дар озмун ва арзёбии ғолибони озмун дарҷ гардида, инчунин рӯйхати адабиёти тавсияшаванда барои иштирокчиёни озмун аз рӯи номинатсияҳо пешниҳод гардидаанд ки ҳар як иштирокчӣ метавонад мувофиқи номинатсияи интихобнамудаи худ аз низомнома истифода бурда ба озмун омодагӣ гирад. мувофиқи низомнома озмун аз рӯи 5 номинатсия баргузор мешавад: адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон ва эҷоди назму наср. дар китобхонаи миллии тоҷикистон калонтарин боргоҳи илму маърифат барои иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст шароит фароҳам оварда шудааст. дар ин ҷо аз рӯи 5 номинатсияи озмуни мазкур гӯшаҳои тавсиявии алоҳида омода гардидаанд ки ҳар як иштирокчӣ метавонад аз адабиётҳои тавсияшуда истифода барад. агар соли гузашта иштирокчиён ба 3 гурӯҳ ҷудо мешуданд, тибқи низомнома дар озмуни имсола онҳо ба 4 гурӯҳ: хонандагони синфҳои аз 1 то 4, хонандагони синфҳои аз 5 то 11, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ва докторантҳои муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ходимони илмию адабии муассисаҳои илмиву эҷодӣ, фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун ҷудо гардидаанд. дар номинатсияҳое ки дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ баргузор мешуд, аллакай дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ ки имсол баргузор мешад, дар номинатсияи кӯдакон ва наврасон ва осори шифоӣ тағйироти хеле хотирмон ва саривақтӣ ворид карда шуд ки аз ин мо ифтихор мекунем. дар ин озмунҳои гузашта дидем ки ин қадар шавқу завқи наврасону ҷавонон баланд аст. дар ин озмун аллакай наврасону ҷавононро аз рӯи гурӯҳбандӣ ҷудо карданд. ҳайати ҳакамони озмун ба дараҷаи маҳорат ва истеъдоди иштирокчиён аз рӯи қобилияти нақл ва тарзи қироат, шарҳи мухтасари асар, маълумот оид ба қаҳрамонони асар, баёни лаҳзаҳои ҷолиби асар, қобилияти озодбаёнӣ ва санъати суханварӣ, ҳунари ровигӣ, қобилияти луғатдонӣ ва шарҳи маънои луғавии вожаҳо, дарки дурусти мазмун ва муҳтавои асар ва таассурот аз хондани асар баҳо медиҳанд. пурра таъмин намудани муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои тиббии ҷумҳурӣ бо оби нӯшокӣ, санитария ва гигиена бояд тибқи талаботи стандартҳои миллӣ бароҳ монда шавад. имрӯз дар шаҳри душанбе аз раванди татбиқи барномаҳо дар ин самт натиҷагирӣ карда шуда, дастовард ва мушкилот мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуданд. дар ин бора Нуриддини Қурбон гузориш медиҳад.
سال به سال وضع تأمینات مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی کشور با آب نوشاکی و همزمان وضع سانیتاری و گیگین مؤسسه‌های تندرستی بهتر گردیده در این سمت نتیجه‌های نظررس به دست آورده شده است. این موفقیت در دایره تطبیق با ثمر برنامه و لایحه‌های از جانب دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با شریکان رشد روانه گردیده به دست آورده شده است. با این مقصد امروز در شهر دوشنبه سمینار اوید به جریان استانداردهای ملی آب تامین کنی در مکتب‌ها، سانیتاری و گیگین در مؤسسه‌های طبی برگزار گردید. در آن نمایندگان وزارت معارف و علم، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی و شریکان رشد اشتراک کرده نتیجه‌های به دست آمده و دیگر مسائل‌های وضع آب تامین کنی مکتب‌ها و حالت سانیتاری و گیگین مؤسسه‌های طبی را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. اشتراکچیان ضمن سخنرانی نتیجه‌های عملی گردیدن برنامه‌های سوحوی را در سمت مطابق سازی با استانداردهای ملی و در زمینه آن بهترسازی وضع آب تامین کنی و سانیتاری و گیگین مهم و حل کننده ارزیابی کردند. طبق نقشه همایش دو سمت از جمله نشاندادهای اساسی آب تامین کنی و سانیتاری و گیگینی را در بر می‌گرفت. همزمان در چاره‌بینی روند مرحله‌های گوناگون به اتمام رسیدن نتیجه‌های بهاگذاری سنجش معیار و استانداردهای ملی در مکتب‌ها و مؤسسه‌های طبی بهاگذاری کرده شد. تاکید کرده شد که در اساس مقررات استانداردهای ملی باید مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی با آب آشامیدنی پررا تامین کرده شوند و وضع سانیتاری و گیگینی در مؤسسه‌های تندرستی بهتر گردانده شود. در آخر همایش برآمدکنندگان دایر به موضوعهای بررسی شده فکر و عقیده و پیشنهادهای مفید را ارائه کردند. نوریدین قربان، خال محمدی دولت، فیروزی موسی برای برنامه اخبار. تا امروز 87.2% шаҳрвандони Тоҷикистон ба вояи аввали ваксина бар зидди бемории COVID-19 фаро гирифта шуда, вояи дуюми ваксинаро 74.2% шаҳрвандон гирифтанд. айни замон марҳилаи сеюми иммунизатсия оғоз шуда, аллакай 3.5% аҳолӣ ваксинатсия шуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар тоҷикистон маъракаи такрории иммунизатсия идома дорад. тибқи иттилои созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ, ягона роҳи пешгирии марг ва сирояти шадиди COVID-19 ин ваксинатсияи оммавӣ мебошад, ки иммунитети умумиро ба вуҷуд меорад ва паҳншавии сирояти коронавирус боздошта мешавад. ба гуфти коршиносон дар ҳоли ҳозир 87.2% шаҳрвандони тоҷикистон бо ваксинаи аввали COVID-19 фаро гирифта шуданд. миқдори дуюми ваксинаро 74.2% шаҳрвандони мамлакат гирифтанд, ки марҳилаи сеюми эмкунӣ оғоз шуда аллакай 3.5% аҳолиро фаро гирифтааст. айни замон дар ҷумҳурии тоҷикистон 4 намуди ваксина дар мо ҳаст. сеюм марҳилаи ваксина ҳозир рафта истодааст, муддати 1 моҳ шуд. ваксинаи мо дорем ҳозир коронавак Хитой, Pfizer Америка, Moderna Америка и AstraZeneca Ҳиндустон. бо хоҳиши кормандони корхонаҳо мо омада дар корхонаҳо ҳамин сеюм марҳилаи ваксина гузаронда истодаем. мақсади гузарондани ваксина ин аст, ки сатҳи бемории сирояти COVID-19-ро паст бояд мо кунем. аз ҳама шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон хоҳиш дорам, ки худ ва шахсони наздики худро ба ваксинаи вояи сеюм фаро гиранд. طبق قرار ستاد جمهوریوی اوید به پرزور نمودن چاره‌های ضد اپیدمیوی، اوید به پیشگیری پهنشوی سرایتی نوی کرونا ویروس، امکانی بر ضد کووید 19 برای شهروندان از 18 ساله بالا در تاجیکستان حتمی و رایگان می باشد. شخصانی که واکسن ضد کرونا ویروس نگرفتند باید به طبیب اولیوی خود یا مؤسسه طبی محلی مراجعت کنند. در حال حاضر 116 کشور جهان از جدول امگذرانی پشتیبانی می کنند تا به هدف سازمان عمومی جهانی تندرستی تا نیمه سال 2022 واکسینه کنانی حداقل 70% اهالی مملکت علیه کرونا ویروس را اجرا کنند. ایمونیزاسیا بر ضد کووید 19 در تاجیکستان با 5 نوع واکسینه کروناواک، استرازینیکا، مدرنا، فایزر و سپوتنیک وی صورت میگیرد. کارشناسان قید میکنند که در برابر امکانی رعایت قطعی قاعده‌های گیگینی شخصی ضرور و حتمی است. خورشید نجمیدین، بهادر ستم، دوشنبه اخبار. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. ҳансияту хонобод бошед.